видео махсус барои шабакаи The Best TJK. вақто ки шавҳари зан аз дунё гузашт, писар модарашро гирифту ба хонаи пиронсолон бурд. писар ҳар лаҳза ба аюдат, яъне хабаргирии модараш мерафт. баъд аз чанд муддате шахсе аз хонаи пиронсолон ба назди писар омаду гуфт: модарат дар сакароти мавт аст. писар дарҳол ба назди модар рафт, то қабл аз ин ки аз дунё мегузарад бо ӯ хайру хош кунад. вақто ки ба назди модараш расид, аз модар пурсид: эй модар, чӣ хидмате бароят кунам? чӣ мехоҳӣ? модар гуфт: мехоҳам як шамолдиҳак биёрӣ ва дар ин хонаи пиронсолон гузорӣ, зеро дар ин ҷо шамолдиҳак нест, бисёр гарм аст, ва яке дигар яхдон, ва яке дигар таомпазак, зеро ман дар ин ҷо якчанд вақте бетаом мондам. писар бо як услуби тунд ва дилхарош хоҳиши модарро рад карду гуфт: ту дар сакароти мавт ҳастию аз ман ин гуна чизҳоро талаб мекунӣ. модар бисёр боғамгин шуд ва гуфт: бале писарам, ман дар ин ҷо аз гармӣ ва гуруснагӣ бисёр азоб кашидаам, вале метарсам ки фардо ки фарзандонат туро ба ин ҷо оварданд, ту аз гармӣ ва гуруснагӣ азоб накашӣ.